Салому алейкум, бародарат яхзанен. Хуб сиҳату саломатед. Аранг гузам тамар обещаться чуд именно яхзанен арчай. Тарму подписаться чуд, галке начуд, то вегар шанс яст. Еда мишкаенам тамар зукчеда. Нур Нур вегар 21:00 эфир мунтасед. Еда да хог мишкаена да дизга хушруй. Аранг тамет хушруйца да мишкаен тама ҷино дизга бамаза дизга хушруй еда еда або чиз дизга конкретне. Так что дам видео кенет история му упоминать кенет то 21:00 лак успеть кенет короче. Еда я мишка тамасед пинз дона мишка. Во баъди цаво рӯз наушникенат пулакени тамар чиз кенам эфир кенам нурта мишка тақсим кенам еда давен томан яхзанен арчай ях хиш арму подписаться начуд упоминать мо начуд история начуд то 21:00 успеть. Погнали! Фугар удачи!